дӯстон, як духонагаеро барои иҷора ба шумо пешниҳод карданем. Мана ҳамин мебошад даромадгоҳаш, яъне коридори ин хона. Дар ин тараф якто ошхона, меҳмонхона, хонаи хоб ва дар ин тараф як ҳаммом бо ташнобаш. ҳозир яке инҳоро ба шумо нишон медиҳем. Мана ин мебошад душевая, туалет, ҷои либосшӯӣ ва дар ин тараф дорем як ошхона, чӣ хеле ки гуфтем. ва ин хона воқеъ аст, ин бино дар кӯчаи Айнӣ. Бинед ки ошхонаи зебо бо таъмири нав ва аз ин тараф тиреза ҳам дорад ба сӯи роҳи калон. Мана ин тараф ба сӯи даруни бино, яъне. ва ҳозир меравем ба шумо аз меҳмонхона ин нишон медиҳем меҳмонхонаро ва бинед ки меҳмонхонаи зебо, таъмираш нав. Дар ин тараф якто хонача барои насби кондитсионер, ҷои кондитсионер ва дар ин тараф мо дорем як хонаи хоб. Мана ин 60 метри мураббаъ иҷора. Барои иҷора марҳамат, касоне ки хоҳишманданд муроҷиат кунед, оварда ин хонаро нишон медиҳем.